Тинҷӣ, шинохти кӯдакота? Биё, Зикриалло, биё, Фаридаҷон. Пул бите, брава, гулапора биёра, мега. Иёра мо ай мактаб овардем. Салом намекунӣ бачаҳот қатӣ? Ҳози ин модара я. Э, Сидопара шинохтӣ, Сидопа, Зикриё. Шинохти акса? Ин маълимашон, яъне ҳамин роҳбарияте, ки кӯдакота нигоҳ мекунад. Ҳозир мо иқа продукт овардем барои шуморо, хӯрдании озиқа. Ина бихӯрен, дар ҳаққш дуо кунем бо ина кӯдакора. Алҳамдулилло, давлат нигоҳ кеса, нигоҳбини мисол, маълима ҳама ҳамҷо дастай. Ин рис аз ҷониби як бародар барои шумо расид, бихӯрен дар.